Soya hamma alhamdulillah ki obodi kadesan unaha uja hamsayo ne sorob sase jana ne участке mana вагон овардам на 2 сол шидам зиндагӣ кардесам халас ки на участке шумо ки масада савдош мунде ина колочкаш убурка рафтаисас хоб алҳамдулилло ки на дурушид убурка кардесем ҳама дарахт парахта тоза кардесем тахпаша инаҳа шох шапаш дарахтош халас ози мо границата бо нишон метавонем ай граница той границата хоб ина столбаи шумо ҳай ина столбаш ози убурка рафтаиса ҳаст шох шапа дарахт парахт тоза кардесем шитои намарҳамат шитай ин шитай ман уҷа гирифтам свет барои вагонам уҷа истифода бурдаисем ва ҳолини мо алҳамдулилло анаи шити шумо ина распечат калид палидш мондагиай хоб унаҳо болода интернетай мебиниш интернет овардаги тайёрай вақти истифодаи барои хоната сар мекунӣ мақсад интернетай барои интернетам тайёрай ина убурка рафтаи саҳа дарахт иҷа дарахти сев дорӣ сев мондем хоб анаҳа участката бин ина колочка то колочкатай хай халас инаҳа марҳамат убурка рафтаи саҳа ҳаст инаҳа дарахт парахта таҳпаша тоза кардесам хоб шох шапаша дарахтои севота мондаисам таҳа тоза кардесам ҳамин хел ози убурка рафтаиса ҳаст мана наҷабо зиёдиёш алов кардесам мақсад убурка рафтаиса ҳаст алҳамдулилло ки тоза кардесем. салом дӯстони меҳрубон, худо нигаҳдортон бошад. диде ки замина чӣ хел аст, барои чӣ ман ин замина маҷбур кардам. он рӯз диде гуфте замин бояд хелшавам замина мо медидем, худаш бечора рафта натунист. бародар дар кор хай кор мекунад, зиндагӣ ҳар як кас дора. я бародар шароӣ кард, бародариш дар онҷа ҳамсоя шувай реклама мақсад видео кард парто ба мо ки мо то рекламаш кунем. замина диде 500 чанд ҳазорш мега. хоҳиш мекунам дар ҳамин рақамҳои дар видео мондагиам ба ҳамё нависе дар ватсапш ё ки занг заде набардошт сабр кунем ва ҳар як кадами шуморо иншоалло ҷавоб метиҳад то буфурӯша ҳамая. худо нигаҳдор ту 500 чанд ҳазора нархш. баъди ин дӯстони азиз мемонам як бародар дигар дар ҳамин шаҳри Москва бояд то Тоҷикистон биро ё қарздош дай гов дора гов мол. вақте мо реклама мекунем шумо наханде, яъне ки аз барои худо кад меша занг бизане ҳам бачаҳое ки минам гов мол замин памин нефша якон тавам сум нагирифтам. зангшо бизане бипарсеш мақсад ба ҳам говоро бихаре. гово ширтиян дар Москван ҳар кадами хоҷагӣ дор ё ки гӯшт мефурӯшӣ намедонам. бози ман баъди видео ва бо туғри мекунам мемонам, яъне ки дар ми видео ду тара ҳаракат мекунам, реклама мекунам. худо нигаҳдор. салому алайкум бародаро. дар тарафи Подольск район якчанд молу гови фурӯшӣ дорем. ягон харидор боша марҳамат номеро рами акам ҷа мемона алоқа даброен кадоми говхарай дар тарафи Подольски. гово беҳтарин гова сабабаш ки ҷо надорем барои аммо мефурӯшем. ягон харидори конкрет набоша иншоалло биёина гап мезанем. зиндаву саломат бошед. хуб дӯстони азиз, диде говои бародара занг бизанем. рақамҳои дар рӯи видеои гово ҳаст. то инаи иҷа бародар аст, телефона ки набардошт бо ҷавобтон мега ҳаракат кунед кадмед ки дар ҳақиқатан харидори гӯшт ҳасти, дар ҳақиқатан харидори гов барои мол кардан оянда шир додани фарзандо ҳастӣ. ҳамаё занг бизанед. худо нигаҳдор. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. раҳмат барои ҳамаи дастгирифтон. худо нигаҳдори ҳар як кадами шумо боша ки чӣ қадар моро кӯмак мекунед. саломат бошед дӯстон.